давайте постараемся во всем, все отличниками. Станем, в школу мы не подойдем. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаатон ба хайри шодӣ бошад. имрӯз ма гӯспандома ҳуй кардам, телефон ман дар хона буд, набировардам рости гап. ва имрӯз ма агарот сар мекунам. ма ов мондистам агарота. рости гап мо фикр кардем ки паго борон меборад, лекин наборид. шланга задам, рафтам куда чой кардам, биромадам. аз инҷо шланги ман ов рафтест. дарша ов мондаам мегирам. шукронаи худо муҳаммадҷон, мустафоҷон, сӯзан, шумо саломатишона пурсиде. ба ҳамун мазе ки шумо нависте, ай ҳамун навистагиамон левамако ай ҳамун кадестам шуна. имрӯз чорум рӯз шуна. бегаҳи ҷумъа ҳалол карда будем дастошуна. хела беҳтар шидиян. имрӯз хестагиян аллакай то нима рафтай ов. бозӣ доран, хеста бозӣ доран. ҳамун ба пагаҳ саҳарша хеста будан, лекин хел бозӣ намекардан. ов то нимша рафтаян, то охирша бирава бобо биём да уҷу якш бимонам. А як лав ҳамхе мондум, як комментарияш даг буд ки боронаш дад наку, овшон бимон. ина комментарияи шумо барои мара тавсияи бениҳоят хубай. ай ҳар як комментария як бигем, як чӣ ба хидма мегирам. закази шербачаҳо тамошобино макарон ҷӯшак заказ кардан. макароншон ҷӯшондам, бада болош ина хали лула кабоба кардам ки ба мазза шавад даҳанакашон. иштиёи таом шербачаак буда. ина тамошобино заказои шербачаҳо. бачаҳои ман эклера нағз мебинанд. ҳолиочаш вақт надора тайёр кунам. магазин рафтам ки овардиям. чанд коробка мехе, агар мошини печка мебиёрадам, хе свеж як мепазанам мебиёрам. як коробкаша гирифтам, 1,5 кило будай дадирамаш. кати малина гуфт. вкусаш малиновый. Вкусаш малиновый? Правда? охири он вақто чӣ худоштам хали сир уқама нағз намедидам. ҳозиру сира нағз дидам. рости гап ана ба ясоку як кола гирифтам шуна барои бачаҷонора. тамошобинои намо дар лаҳзаҳои охир бигем кудако дасташон ҳало кардаги буд, набурдем шунаву дадашон худаш гирифта ҳама инами либосора овардак шуна. иёра барои мустафо гирифта. мегум чизе барои муҳаммад гирифта, барои мустафорам гирифта. мегум чӣ ба охида муҳаммад мегирифти бас буд. мега чӣ хеле маҳқулум шидам. гуфтум яхела ира мустафорам барем ки дилаш ганда нашавад. восаем хеле киртаи кабуд гирифтай, киртаи сирх гирифтай, байни хеле киртаи турецки гирифтай. ё ҳама ями киртохчон турецкиян. иниш мада беҳад маҳқул шид. инҷа кожда нигинча дора чӣ дора беҳад киртаак хушрӯ. пуштишам иним хеле фасонак. ак намедонам ёро дар мактаб мемонанд намемонанд. ё ай мустафо хак мустафо мактаб намераваку ҳамхе мустафо да гирифтияна. ина михали копия ай ҳамиё. ина иёш ай муҳаммад. фақат ай муҳаммад як киртаи сафеди ира мега гирифтам. аёдум биромада чӣ хеле кардам ки ҳамихе хулоса инаи киртаи ҳами ай ҳамо ай муҳаммад. баъд ина хеле киртаи сафед. баъдан инам хеле киртаи сирх кабуд бо барои муҳаммад айнан ҳардушонда дутаи обшидез даиҷа 7 киртай, 4 муҳаммад, 3 мустафо. баъд гирифтиян даиҷа ба фикрам ё падзаказ мегири ҳамин костюм брокак ман намедонам уқа кабуд гирифтани будиян наёфтиян. и сиёҳай да телефон кабуд тофтестай, лекин сиёҳай инами костюм брок сиёҳай тройкаҳай қати байшай камбизончашай
камбизончаш қатияю брукш бад ина брукш дар телефон кабут офтестай неким сиёҳай ай инай ай муҳаммадай иш ай мустафо кабутай нагар ихедни фарқ мекуна иш сиёҳай иш кабутай ай мустафо кабутай ай муҳаммад сиёҳ ай мустафорам ҳамихе тройка қати хеле камбизон чӣ меган баъд инаи бурукшошуна напӯшонем рости гап имрӯз фақат як таги шорти ки калон харида овардан пӯшондум шона ҳол намедонам и костюм бурукора ё ози пӯшидагӣ нестан чен кадагӣ нестан чӣ хеле шумо медонед дастошона ҳалол кадагием намедонам намемонанд пӯшидан намепӯшем меган ҳоли баъдан барои спортивни форма барои варзиш барои мактаб инай хеле спортивка гирифтиям бем ҳад мада маҳқул шидан ами спортивкаҳо инай пуштиш ихе қати бурукошона ҳам муҳаммада гирифтиян ҳам мустафода гирифтиян инаи бурукошон дута спортивка размерошона уже медонанд чанд боришид ки мебиёраншона размер танашона баъд ин хеле водолазка сафед иам барои мактаб ай водолазка сета гирифтиям якта барои мустафою дута барои муҳаммад водолазкаошам хеле мулоимаки хушрӯвак ба яктаги хеле майкаҳои сафеда ки таҳпӯша гайтай кирда гирифтияншона ба ини хеле гирифтаашона яктаги ис сиёҳошай муҳаммаду хеле подсвет дига наёфтиян сирхак барои мустафо молодец духтари ман овқот ча хурд омад нишон дод сакина ман хурдам худаш хурд духтар молодец пиши бобошам хурд ина хеле мактаби ака мустафо дамихе барои хона пӯшак баъд туфли гирифтианда ида ина якта туфли дута сета чорта дута ба иша дута ба муҳаммада дута ба мустафора чорта туфли гирифтиям мустафои мо 9 январда 6-солаи равона мешава агар ки бишава подготовительнида мемонумса а барои варзиш боша подсвети спортивкаошон хеле красовка гирифтаашона хеле красовка барои спортивни варзиш инами қадар чиз ай ҳардаш ҳамаи ҳамия ҳами бегуни харида овард ба ина хеле римин яктаги барои бурукошон ҳоли ягонташа напӯшондем единствени ами спортивкаошона бебурук пӯшондемшона тамом дига ёша вообще ягон чиз пӯшондагӣ нестем ки мешавашон намешавашон лекин ба фикрам ихе ай чашмбини размершонай размери танашонай ҳамаш баъд аиҷа ин хеле якта сумка гирифтааша сумкаша ман гуфтам ки ҳамун ҷое ки мақсад барои мактаб чӣ дар корай мерай меги ку ҳамунҷа ман рафтам гуфтам ки ҳамунҷа бира бугӯ ки чӣ дар корай ман қатӣ будаку намешид рафта худам бирам хоса рафтай ки гуфтиян ки гуфтай чӣ дар корай ки гуфтиян ки ҳар хел мактаб ҳар хелай баъд ман дар ҷа маълимашона занг задам пурсидам чизои даркорира
ҳамаша маълимашон ки маълимаи нағза ҳамаша нависта да ватсапам рӯй кард. ман тез дакак да рӯй кардам да дадаш ҳамаи ҳамин чизои даркориша гирифта овард. Ако да мактаби мо чӣ даркорае, мо мактаби мо деревния да синфи ё 13 нафаран обши талаба 13 нафаран и кашлукакаш ай сумкаш қаламое ки да аминҷа навбу да амин хона фтум ки хайда и беста запас хубай оли унавора накушофтум ёра оли истифода бурдаам бигир. хулоса маълимаш чӣ навистай мода алибом навистай ина хеле коғазои ранга навист ҳамиёра ҳамо худаш навистам маълима худаш навист байними да группа чанд бор гуаш кардаги будан ман медонистам и ранг буда ин хеле ранг баъд дневник рӯзнома да тоҷикистони хумоно аз синфи 5 рӯзнома мегиранд да иҷа аз синфи 1 мегирифтиянд акози бону медонем қонун қоидора коғази ранга ба яктани хеле барои обуфе ки барои синф мепӯшӣ ҳавая ба фикрам да и мегира байни ручкамонака чия намедону байни хеле ҳарфҳо ки дадаш мебинем ки охи муҳаммади хумон ира ёра ҳамара медона нависта якам хеле ҳарфҳо қатъи сифро боса и ҳамаамё ба ҳамун навистагиҳои маълимаш ҷадвал кисточка барои ранг барои наи ранг пластилин фломастер қалам инами чӣ нависад гирифтем ба инаиҷа боз ба фикрам ки ручка истифода намебаранд синфҳо як фақат қалам истифода қалами обични истифода мебаранд инами хеле бисёр гуфтан резинкае ки менависӣ кур мекуна баъд ин хеле ручкаву хай хулоса ин хеле қалам тез кунаку ба як қайчича гуфтам ё шаyd инаида отдельно гирифтам чизои майдачайдаша инами қачи барои сумка нашод дафтарошон мо 2010 мактаб супоридем аз саршави сол то охири сола вай мекунанд дафтара хичон метиҳанд ай тарафи мактаб пулша супоридем оли мактаб сарнашида бигем саршавиҳои август буд агар хато накунам хулоса кай буд ки супоридем 2000 барои дафтарошон барои китобошон ҳоли намедонам ҳоли чӣ кор кардан дар кора хай хулоса бо рафтем мактаб бо иншоалло ки чӣ дар корай чӣ хе кардан дар корай меомӯзем иншоалло якум бора якум фарзанд май намедонам кӯшиш мекунем ки бо қонуну қоида бо баҳои хубу аъло бухона ва ҳар як фарзандои мо ҳам дини ислом ва дунявира айхид кунанд илм омӯхтан дар шариат фарзай ман кӯшиш мекунам ҳар як модар орзу мекунад ки фарзандаш мақсад бо баҳои хубу аъло ва як илми мақсад мустаҳкаме дошта бошад ки оянда худша соҳибӣ кунад морам ба ҳамин дили ният ина да мактаб мондумаш мактабоша ай моҳи май бигем духтуриёша гузашта будам ҳамаро бурда супорида будам мақсад мо ягон давода ҳози чихай мактаба просто либос мебарем пешаки ҳамаша 2-3 моҳ пеш туғри када монда будам диан аҷоибак шидиана усол шинонда будам қаддушон майда ки баъд буд исо камтарак баландтарак шидиян азияда баргакша мечинам мерам як шакарови банони нонбой мекунам картошкаҳо хела баланд шидияна гаштин чӣ ҳоли гул накардияна гаштин чӣ ҳоли гул накардияна ба фикрам набине қариб омадестиян ҳам хелиёша чиндестам ки гул накунам пир шидестиян ёра
Nem kagaşniçindim basebe fikrim. Ukrobu ala kaygıl kadana. Просто саузай укамалым нестай. Там что не диде, но на бехаджуш кадам. Рейза кадам. Не савет чайдес декнате. Бисмиллахиррахманиррахим. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفاع. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه باليتامى دفاع. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر. وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى. يا مصطفى مصطفى يا نوران نور الله يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا مصطفى مصطفى يا نوران نور الله يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا رب العالمين الله الله صل على طه الأمين الله الله في كل وقت وحين الله الله. املأ قلبي باليقين الله الله ثبتني على هذا الدين الله الله واغفر لي والمسلمين الله الله. سارسل النيطيين الله الله